ассалому алайкум тамошобинони азиз. ин барномаи файзи дастархон аст. мо бениҳоят шод ҳастем ки боз бо шумо дар тамос ҳастем, рӯбарӯ ҳастем ва имрӯз бароятон боз як намуди таомро мо пешкаш менамоем. ман боварӣ дорам ки он таомҳое ки мо қаблан тайёр намудем, бароятон нишон додем. албатта дар хона ҳамаи шумо онро тайёр кардем. акнун имрӯз мо хӯроки дамлама тайёр мекунем. албатта ин хӯрокро ҳамаи шумо дар хона тайёр кардагӣ ҳастед ва тайёр мекунед. айни ҳол мавсими ҳамин ба фикрам ҳамин намуди хӯрок аст, таом аст, чунки тамоми сабзавот тару тоза аст, нав дар бозорҳо фурӯхта мешавад ва имрӯз тасмим гирифтем ки ана ҳамин намуди таомро бароятон тайёр намуда пешкаш намоем. азамҷон чун ҳамешагӣ ба ман кӯмак мекунад. Салом. хуб, ҳоло азамҷон биё якбора ба кор шурӯъ мекунем ва аввал тамошобинонро огоҳ мекунем. мо гӯшти гӯсфандро пешакӣ омода кардем ва барои он қалампури сурх ва мурч чошидем. гӯшт намак хӯрдааст, думба ҳам ҳамихел намак хӯрдааст. баъд ана дигар намуди инҷо сабзавот омода карда шудааст. ҳоло оби ин картошкаву сабзиро парто азамҷон. обашро парто. то ин фурсат ман пиёзро реза мекунам. пиёзро реза мекунам. албатта тамошобинони азиз, хуб ман медонам ки барои ҳар як соҳибхоназан ҳар рӯз як саволи муҳим аст, саволи асосӣ аст. хуб асосан бегоҳ вақте аз кор ба хона мебиёед, ҳатман ҳамин саволро аз аъзоёни оила ба фикрам мепурсед. имрӯз кадом хӯрокро тайёр кунам, чӣ таом пазам? барои он ки ҳамин саволи асосии шуморо кадбонҳои азиз азият надиҳад, бисёр фикр накунед. мо ҳамроҳи азамҷон фикр кардем ки дар рӯи як коғаз дар ҳамин ошхона тамоми намуди таомҳоро, он чӣ ки ба фикрамон меояд, диламон мехоҳад, онро навишта мемонем ва аз дигар аъзоёни оила низ албатта фикрҳои онҳоро низ мешунавем ки таби онҳо чиро мебардорад, кадом хӯрокро хӯрдан мехоҳанд, фикри аъзоёни оиларо гирифта баъд навишта мемонем. хуб азамҷон, ҳозир ман ин сабзиро дупора мекунем. сабзиро пора кард азамҷон, ман пиёзро пора кардам. аввал азамҷон, ман аз ту хоҳиш мекунам, варақро гир, варақи албом ба девор насб кун ва номгӯи таомҳоро, кадом таоме ки дилат мехоҳад номи онро навишта мон. кабудиро ҳам, укроп, кашнич, калон пора мекунем. тамошобинони азиз, қариб ки маҳсулоти мо ҳамааш аллакай тайёр пора шудааст, пора кардем. танҳо картошкаро мо ба ҳамин намуди бутуниаш меандозем ба дег. хуб пешакӣ ман дегро камтар метасфонам, то ки дег тасфар. инҷо нахӯд аст, зира аст, сирпиёз аст. ин маҳсулотро ҳам мо истифода мекунем. хуб деги мо тасфед. хуб дег метасфад ва мо аввал думбаро мечинем, то ки камтар об шавад. хӯроки мо бомаза мешавад, равғандор. камтар об мешавад, думба сурхчатоб мешавад.
дамлама қабат аллакай ҳамаи маҳсулотҳоро мо ба дег ҷойгир намудем. Агар шумо бо диққат нигоҳ карда бошед, онҳо бо қабат дар ҳар як қабаташ бо навбат маҳсулот ҷойгир шуд. Хуб, акнун болои онро маҳкам мепӯшем, яъне дам мекунем сахт, то ки зич бошад ва баъдан болои дегро мепӯшем. ин ҳамин хел аввал бояд пасттар бошад. ин ҳамин хел тақрибан ба фикрам агар як 2 соат ё зиёдтар ҳатто ҷӯшад ҳам хӯроки мо бомазза мешавад. Аксарият дамламаро давоми 45 дақиқа, 1 соат, 1.5 соат ҳар кас мувофиқи табаш тайёр мекунад, лекин дар хонаи мо на кам аз 2 соат ҳатто то 3 соат давом мекунад ҷӯшиши дамлама ва он ҳамчун малҳам бисёр хуб мепазад, ҳам гӯшташ, ҳам дигар маҳсулотҳо. Ин мувофиқи таби шумоён ки чӣ хел хоҳад. Хуб, кани Азамҷон, ту кадом намуди таомҳоро инҷо навишта истодаӣ? Оши палав. Ту аввал оши палавро менависӣ, чунки ту оши палавро дӯст медорӣ. Якбора мо тамошобинони азиз, вақте кӯдак фарзанди мо менависад, ҳамзамон хати ӯро мебинем ки чӣ хел навишта истодааст, баъд бехато менависад ё не. Агар хато бошад, онро ислоҳ мекунем. Албатта оши кичирӣ мо дар хона тайёр мекунем. Дафъаи оянда ҳатман ман ба шумо тамошобинони азиз оши кичирӣ тайёр карда нишон медиҳам. Хуб, мошак. Баъд боз кадом намуди таомро дӯст медорӣ? Падарат кадом таомро дӯст медорад? Кадом? Лӯла кабоб. Навис. Лӯла кабоб. Ҳамин тавр тамошобинони азиз, шумо низ метавонед дар ошхонаи худ як номгӯи таомҳоро тартиб диҳед ва аз ҳамаи аъзоёни оила пурсед ки онҳо кадом хӯрокҳоро дӯст медоранд ва ҳамаи онро як ба як навишта истода ҳар рӯз метавонед як намуди таомро тайёр кунед барои аҳли оила. Ва саволи асосие ки мо дар оғози барнома гуфтем, имрӯз кадом хӯрок пазем ё чӣ хӯрок пазам, албатта аз миён бардошта мешавад. Дигар ин фикрро, ин савол ба сари шумо намеояд. Шумо ҳатман ба рӯйхат нигоҳ мекунед ва хуб аз рӯи он номгӯ таомҳои беҳтаринро барои пайвандонатон, барои фарзандонатон тайёр мекунед. Дорогие зрители, вы можете написать дальше на рисунке любимое блюдо. И никогда не болейте, я вам желаю, и не уходите из дома. Спасибо вам, дорогие зрители. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Барои шумоён як усули пешгирӣ аз бемориҳои вирусиро нишон медиҳам. Барои ин лозим аст сачоқчаи коғазин, яъне салфетка, баъдан маҳлули спиртии таркибаш 40%. маҳлулро даруни чизе меандозем ки бояд пошида шавад. Сачоқчаи коғазинро мегирем, 10 маротиба мепошем. спиртро нафароне метавонанд истифода кунанд ки дарди гулӯ шудаанд, нафаскашишон душвор аст, камтар сулфа доранд. ба бинӣ мегузорем сачоқчае ки ба он маҳлул пошидем, ба бинӣ мегузорем. давоми 2 дақиқа бо бинӣ чуқур нафас мегирем, бо даҳан нафасро мебарем. дар аввал душвор аст дӯстон, лекин мешавад ки давоми 2 дақиқа инро иҷро кунем. баъди ин дар дигар сачоқчаи коғазин боз ҳамин тавр маҳлул мепошем. ин навбат онро бо даҳан нафас гирифта, бо бинӣ нафасро мебарорем давоми 2 дақиқа. пас аз 2 дақиқа сачоқчаи коғазинро мо мепартоем. вобаста ба ҳолати худи ҳамон инсон метавонед давоми 1 рӯз 2-3 маротиба ин амалро такрор ба такрор иҷро карда, лекин байни иҷрои ин 2 соат фосила гузоред, на кам аз 2 соат фосила гузоред. мо инро таҷриба кардем ва натиҷаашро дидем.
барои ҳар яки шумоён саломатӣ хоҳонам. худу наздиконро эҳтиёт кунед ва дар хона бимонед. خب тамошобинони азиз, якчанд соат гузашт. акнун мебинем таоми мо тайёр шуд. тамошобинони азиз, таоми мо дамлама тайёр шуд. хуб, шумо низ метавонед дар хона барои аҳли оила на ҳамин гуна таомро тайёр кунед. имрӯз барномае ки таъсис дода истодаем бо номи файзи дастархон ба хотири он аст ки шумо дар хона бошед, дар хона бимонед ва барои аҳли оила, фарзандонатон таомҳои лазизро тайёр намуда пешкаш кунед. безарурат ба кӯча набароед. худ ва атрофиёнро муҳофизат кунед. дар паноҳи худо бошед то барномаи дигар. боварӣ дорам ки боз ин баъд мо барномаи пештоби замонро идома медиҳем ва дар студияи телевизиони Симои Мустақил Якум боз бо ҳам ва омӯхтарем. аввал бошад бо файзи дастархон бо мо бимонед, дар хона бошед.